ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад ки ҳама вақт дастгирӣ мекунед. дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам, ин видео хела ҷиддӣ ҳаст, хела серьёзна аст, хела дарднок аст. бародарони меҳрубон, аз ҳар як адами шумо ба хотири худо хоҳиш мекунам ки ҳамин видеоро паҳн кунед. ҳар як дафъае ки мо як аз гум мешавам мемонем барои просмотр мене, барои просмотр мене. Не, мо пеш аз ҳаму инами модар чанд қаши мана занг заисти якаҷон? як ҳафташ мана занг заисти. Ман гуфтам аввал бикове мақсад яъне ки ҳамаи ҷоро баъда ютуб роре. Аммо имрӯз маҷбур шидем хоҳарака мақсад дар экрани дар рӯи модар суратша туғрӣ кардагем ки то чӣ кунанд набинем суруи модарша. Аммо сухана модара метиҳем. хоҳари мо айрӯзи 8 гум шидагиай Нидоя Марҷона Раҳмоналиевна 29/04/2002 таваллудш 22-21. Кам-кам хоҳар мазаш нестай. Аҳли байдаш мақсад кофтай содиянаш ва сухана модар шафти модарҷон гап зане. Баландтар гап зане ки мардум фаҳмад. Баланд гап зан. Баландтар гап зан модари азиз. Баланд гап зан, овозит биёхшим. Марҷона куҷодай? хоҳишай бародаро. агар мо фаҳмӣ бачаҷон хес пиё куҷо рафти ту? хоҳишай бародаро кадоме ки мебина? Гап зан, гап зан. хоҳишай бародаро кадоме ки хамина мебине ҳамин духтарака куҷоеда дидаге илтимос ҳами занг зане гап зане. хуб дӯстони азиз, модар аҳволаш хеле нохуб аст. хоҳиш мекунам ина мақсад таҳрам эҷоза дагигам. Дар кадом шаҳр гум шидагиай? Истра. Дар Истра гум шидагиай бародарони меҳрубон. Аммо тарафи Москва шояд омадагиай. ҳамин таксио кам-кам мега ҳамин тарафо дидиянаш. хулоса аз ин ки дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунем. ман суратҳоша мемонам дутасета ҳастанд дар экран. ба хотири худо, ба хотири гирияи модар, падар дар уҷа хизиш истодагиай. илтимос видеоро паҳн кунед. кадме ки медунеш ба хотири худо ман рақамҳоро мемонам хешта боша. ҳеҷ я нигаҳ накунед. дарав занг зада мақсад аз ҳамуҷа видеовизов инамҷа 3-4 номраи ҳамиёро ман иншоалло ҳаракат мекунам. ин номраи ке нака? Номраи ин участковой политсияам аста ё? мешунад зангам. ба ӯ рақамҳои милисара мемонам, рақамҳои ҳамаша мемонам. илтимос видеоро паҳн кунед. бародарони меҳрубон, хоҳарони азиз, мо барои аллағманун коркунӣ меоем. аз барои худо илтимос мекунам ки эҳтиёт кунед. хоҳиш мекунам падару модарро қағам натиҳед. фарзанд мақсад биёвед баъд мефаҳмед. фарзанд калон кардан, ба воя расондан ин хеле кори мушкил аст ки на ҳар кас ба қадри ин коро мераса. илтимос ман баъди ҳозир як хоҳари дига бо ду гудаки дигаш бурмада гум шидагиай. бо ваям мемонам. илтимос ваям паҳн кунед ба хотири худо. хеле ки модарҷон соати ина чанда бача? 12 шаб модар қати шавҳараш омадагиай, қати бародараш омадагиай. илтимос видеоро паҳн кунед. хоҳари азиз, марҷонаҷон, хоҳари меҳрубон, илтимос модару падара ғам натиҳед. дар ин ҷо ё ҳарчу кор мекунанд, саҳари кор бегаи хона бо ин ғами шумо дар боло ё шумо бояд дуруст бифаҳмед. илтимос хоҳари азиз барбигар ба хона ту ҳаракат кунед ки падар модара ғам натиҳед. бародарони азиз, бародарони меҳрубон, бародарое ки душно менависед, ҳақорат менависед, ҳар коре мекунем ба хотири худо меоем. ҳар як коре ки мекунем ба хотири худо аст. барое ки бобоҷон 88 мегӯи мақсад чизе мегӯи вай пасту буланд парво надорам. бидуне ки ман алҳамдулилла ҷои хидмат дорам, ҳиҷомаи хидмат дорам, аз ҳамҷа лағмаи нун маёфтаи содам. ҳар коре ба хотири модару падаро мекунам. ҳаракат мекунам ки худованд розӣ бошад. ки розӣ мешавад аз тарафи бандагонаш вайш парвош надорам. илтимос видеоро паҳн кунед. модарҷон иншоалло ҳаракат мекунем ба хотири худо паҳнш кунанд. ман пага душанбея ман рӯзи якшанбе шавша карда ҳастам. саҳари мепартам соатҳои 10-11. иншоалло ки ба хотири худо ҳаракат мекунем. худованд нигаҳдорту бародаро. худтон эҳтиёт куневу падару модара ғам накунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. хуб дӯстони азиз, ин духтараке ки дидаи соде иш ҳакимова зарёба ки рӯзи шанбе ба ҳамроҳи ду фарзанд ва мақсад ҳомиладора бигем 3 фарзанд мешава аз хонашон буромада аз шаҳри хуросон. ҳамин гудакҳоро ки касе дидаи сода ҳамин суратҳоро кадмедиаста. илтимос ба ҳамин рақамҳои 26-22 рақами шавҳарша ман ба модараш гап задам. видео аз шавҳараш гирифтам. ака мутаассифона мондаш наметунам. илтимос чӣ кунед ҳамин видеоро паҳн кунед то ки ба ҳамун мардуме ки мебинанд ҳамин хоҳари азиз, илтимос аз худо битарсед. аҳли байда ғам натиҳед. ин чӣ гап аст, чӣ дардай? нахост духта барои як ҷанги, як ҷанҷоли хоҷагӣ ё ки пастии буландӣ ҳамаи фарзанда бихеза бигира бирав. иқа ташвишу
یعنی که غم بتیا اهل بیت متاسفانه برادر عزیز و گریپیم خمازام نیست آوازم دغال. خب خداوند همه ما را برای راست هدایت کنه. پروردگار سربلند باشه. رحمت برای دستگیریتون. التماس یک بار از هر یک از شما که ویدیو را پهن کنید. سلامت باشید دوستان مهربان. رحمت برای همه دستگیریتون.